ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. боварӣ дорем ки навор баи асосии турнири Беллатор ду ҷангори вазни вазнин чемпион Райан Байдер ва легендаи ММА Фёдор Емельяненко вохӯрданд ва ин реванши онҳо буд. дар якум муҳориба Райан Байдер дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд ва дар реванш низ ӯ кори худро боз такрор кард. Байдер дар якум раунд Фёдор Емельяненкоро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода камарбанди худро ҳимоя кард. ана Емельяненко боша баъди муҳориба карьераи худро ба анҷом расонд. мо ба Фёдор ташаккур мегӯем барои чунин карьераи зебо. шахсан завқи худи ма ба муҳорибаҳои омехта маҳз аз муҳорибаҳои Фёдор оғоз шуда буд ва ӯ яке аз беҳтарин ҷанговарони ММА дар ҳама замон мемонад. ана дар муҳорибаи асосии турнири UFC бошад ду ҷанговари топи вазни вазнин Дерек Луис ва Сергей Сипавак вохӯрданд ва Сергей Сипавак Дерек Луисро дар якум раунд бо тариқи сабмишн шикаст дод. барои Сергей Сипавак ин сеюм ғалабаи пайдарҳам шуд. ана барои Луис боша ин сеюм мағлубияти пайдарҳам шуд. муҳорибаи пурраи Фёдор Емельяненкоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метонед. ссилкаи телеграми мо дар описани видео. рақиби дар пеш истодаи Нурулло Алиев Рафаил Альвес пеш аз муҳориба эълони эҳсосотӣ ва хеле калон кард ва ҳамин гуна нишон дод ки ӯ барои ҷанг бо Нурулло омода аст. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ чунин суханҳо навишт: ман дар зиндагӣ аз ҳама дарди вазнинтаринро ҳис кардагиам вақте ки падару модари худро аз даст додум. акнун дар ин дунё ман танҳо мегардум ва ман барои ҳамаи чиз тайёрам, навиштааст Альвес. ва дӯстон, аз ин эълони Альвес фаҳмида мешавад ки ӯ ба ин муҳориба ҷиддӣ тайёр шуда истодааст, ҳам ҷисмонӣ ва ҳам рӯҳан. ва шояд ки ин охирон муҳорибаи ӯ дар UFC шавад, чунки ӯ дар UFC 3 муҳориба гузарондааст, дар 2 тоаш мағлуб ва дар 1 тоаш ғолиб шудааст. ва муҳориба зидди Нурулло Алиев барои ӯ охирон муҳориба аз рӯи шартнома хоҳад шуд. ва агар ки ӯ дар муҳориба зидди Нурулло Алиев шикаст хӯрад, пас шояд ки UFC ба ӯ шартномаи нав надиҳанд. аз ҳамин сабаб дӯстон, бояд гуфт ки ӯ низ ба монанди Нурулло Алиев бо мотиватсия хеле сахт ба ҷанг мебарояд. барои ҳамин шаби 25 ва 26 феврал мо шуморо дӯстон муҳорибаи хеле шавқовар интизор аст. шаби гузашта президенти UFC Дана Вайт расман муҳорибаи Конор Макгрегор ва Майкл Чендлерро эълон кард. биён суханҳои Вайтро гӯш мекунем. мо мураббиҳои 31-ум мавсими шоу The Ultimate Fighterро аниқ кардем. Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер ҳамчун мураббиҳои таф вомехӯранд. дастаи Макгрегор зидди дастаи Чендлер. оғози мавсим рӯзи 3 май баргузор мегардад, аз рӯзи 15 август боша ба анҷом мерасад. баъд дар охири мавсим Макгрегор ва Чендлер дар муҳорибаи асосии турнири калон вомехӯранд. ҳозир мо саҳна ва макони муҳорибаро аниқ кардагӣ нестем, аммо ба наздикӣ эълон мекунем, гуфтааст Вайт. дӯстон, шоу The Ultimate Fighter як проекти UFC аст ки дар он ду ҷангвари машҳури UFC мураббӣ мешаванд ва ба онҳо 14 ҷангварӣ медиҳанд. ин ҷангварон аз ҳар гуна вазнанд ва ҳамаашон дар як хонаи калон зиндагӣ мекунанд ва ҳар ҳафта ҷангвари як даста зидди ҷангвари дигар даста меҷанганд. ғолиби ин шоу бо UFC шартнома мебандад, аммо бояд гуфт ки дигар ҷанговарон ҳам имконият доранд ки бо UFC шартнома банданд, агар ки баромадҳои онҳо ба Дана Вайт писанд ояд. баъди шогирдон дар охир худи мураббиҳо меҷанганд. дар ҳолати ҳозир буда боша Макгрегор зидди Чендлер. дӯстон, ҳозир ман оиди шоу The Ultimate Fighter кӯтоҳ карда фаҳмондам, аммо дар ягон навор ҳамаашро пурратар карда мефаҳмонем. ба фикри шумо дӯстон, дар муҳорибаи Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер ки ғолиб шуда метонад? метонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.